салом, як хабар. Имсол чорабини асосӣ бахшида ба 34-умин солгарди истиқлолии давлатии Тоҷикистон дар шаҳри Кӯло ва бо иштироки Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, баргузор мешавад. Аз ҳукумати шаҳри Кӯло ба Азия Плюс тасдиқ карданд ки барои сафари президент омодагиҳо дар шаҳр ҷараён доранд, аммо санаи дақиқи сафарро нагуфтанд. ҷашни истиқлолии давлатӣ ҳамчунин дар тамоми шаҳру ноҳияҳо бо шукӯҳ таҷлил мешавад. баргузории чорабиниҳои фарҳангии фароғатӣ дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар дар назар мебошад. дар душанбе чорабинии асосӣ бахшида ба истиқлолии давлатӣ рӯзи 9 сентябр соати 19 шом дар майдони Истиқлол баргузор мешавад. бояд гуфт ки дар ин рӯзҳо сокинон ва меҳмонони пойтахт метавонанд ба боғҳои фарҳангу фароғатӣ ва дигар маконҳои чорабиниҳо ройгон ворид шуда аз ҷашни истиқлолии давлатӣ таҷлил намоянд. Азед Мобайл миллионро гир, шоҳҷоиза 1 миллион сомонӣ ҳар моҳ то 30,000 сомонӣ бурд карда мешавад. Ҳамагӣ бо 3,5 сомонӣ айди рамзро бихар ба иштирокчии бозӣ бурднок шав. Зед Мобайл аз ту ба миллион як қадам роҳ аст. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.